организация ва одамое ки дар карантин шиштагианд. Мо қатъия бародар маслиҳат кардем ки як барномае ҳуй кунем одамо дар хона шишта пул кор кунанд. Шартҳои барномаро ма шумо да мефаҳмед. Дар таги ҳамин видео дута канали инстаграм маҳдуд омада, дар ҳар ду каналҳо подписатсия кунед, барое ки барномаҳо тоқа дар ду канал мегзарад. Дар як ҳафта 4 бор 30 минутӣ давом мекунад. Чӣ хел мегзарад? Мо прямой эфир мекунем ва шумо медуроед, хати мо якҷо мешавем дар прямой эфир, мо шумода савол мекунем. ҳар як саволе ки шумо ҷавоб медиҳед арзишаш 50 сомон аст. шумо як саволи ҷавоб додатитонро метавонед 50 сомон бигиред, 100 сомон, 200 сомон, ҳамихел оста зиёд мешавад. Дар таги видео илтимос нависем соати чанд мо сар кунем ки тоҷикистонда хуб ба вақти тоҷикистон ва одамое ки дар хона бекор шидагианд ва ёро дар таги видео отметит кунем курси бошанд ки ҳамихел пул кор карда мешавад.